сикли инкишофи аскарида. Аскарида. Аслан аскарида муфтхур аст. муфтхур мекунад дар куҷо? Дар рудаи борик. Дар рудаи борик. ва ангезандаи бемории аскаридиоз аст. Аскаридиоз. яъне ангезандаи бемории аскаридиоз чӣ ба ҳисоб меравад? хоб аскарида. хоб биё мерем ку аз аскарида куҷо ба куҷо дар куҷо инсон муфтхурӣ мекунад. Аслан дар рудаи борик муфтхурӣ мекунад ва шумо мена гуфта намоем ки аз ҳама миграсияи бузург, аз ҳама мигратсияи бузург дар ҳамин аскарида дида мешавад. Дар аскарида, яъне ки аз ҳама кӯчиши бузург дар ки хеле тамоми қисматҳои бадани мо дар тов мехӯрад, ин кирми чи аст? Кирми аскарида мебошад. биё мерем. хоб аслан аскарида фарди болиғаш муфтхурӣ мекунад дар рудаи борик. маъни ҳозир рудаи борик аст. ин чи аст? Рудаи борик аст. маъни фарди болиғаш, фарди болиғаш муфтхурӣ карда истодааст дар куҷо? Дар рудаи борик. хоб ин қисмат гуфтем чи аст? Рудаи борик аст. фарди болиғ чӣ кор мекунад? муфтхурӣ мекунад. аслан фарди болиғ аскарида мегӯяд дар як шабанрӯз мегӯяд то 200,000 тухм мегузорад. 200,000 тухм мегузорад. аслан ва тухмҳо тавассути ахлоди хуҷаин ба берун хориҷ карда мешавад. вақте ки тухмҳо дар шароити мусоид меафтанд, воз ҳамун тухмҳое ки ба замин афтодаро, ба хок афтодаро, мисол фарз кардем ки магазҳо, ҷо тухмҳо дар хок ҳастанд. тухмҳо дар чӣ ҳастанд? Хок. вақте ки тухмҳоро дар болои тухмҳо магазҳо мешинанд, магазҳо бурда онҳоро дар мисолан тухмҳоро магазҳо, мисол магаз, фарз кардем ки магазҳо тухмҳоро бурда дар болои ягон меваҷот, ягон сабзавот монда, мисол пашом магазҳо мешинанд ку. ва вақте ки инсон саросима ҳамун меваҷот ё сабзавота нашуста истеъмол мекунад, нашуста истеъмол мекунад ва ҳамун аскарида дуюмбора вориди ҳамун чӣ мешавад? Хуҷаин мешавад. мана вақте ки дар даҳони одам аст, одам аз ҳамун фурӯ бурда аз тухми аскарида рост ба куҷо мебарад? Рудаи борик мебояд. мана рудаи борик. дар рудаи борик аз тухми аскарида кирмина мебарояд. чӣ мебарояд? Кирминаш. хоб ана ҳамун кирминаш тавассути раги хунгард, тавассути раги хунгард, яъне кирминаш то ҳадду майда аст ки тавассути раги хунгард рост ҷигар меравад. рост куҷо меравад? ҷигар меравад. хоб баъд аз ҷигар тавассути раги хунгард боз қисмати рости дил меравад. қисмати рости дил меравад. баъди қисмати рости дил меравад рост шуш. рост меравад чӣ? Шуш. аслан чӣ ба кирминаи аскарида шуш меравад? чунки кирминаи аскарида барои ба оксиген камтар эҳтиёҷ дорад ва бинобар ҳамин шуш меравад. дар шуш камтар кирмина калон шуда, баъди шуш меравад ба қисмати бронха. ин қисмат чӣ мешавад? Бронха мешавад. Бронха. аз бронха меравад ба қисмати трахея. баъди трахея меравад қисмати ҳалқ. баъд тавассути ҳалқ бо дуюмбора фурӯ бурда, дуюмбора мана қисмати бовоситаи ҳалқ фурӯ бурда шуда рост меравад куҷо? Мана куҷо меравад? Боз рост меравад рудаи борик. яъне ин сикли инкишофи чӣ буд? Кирми аскарида. яъне биё пайда борига мерем. мисол сар мекунем аз фарди болиғаш. якум фарди чӣ? Болиғ. дар куҷо зиндагӣ мекунад? Дар рудаи борик. фарди болиғ тухм мемонад. тухмҳо куҷо меравад? дуюм тухм мешавад. дуюм чӣ мешавад? тухмҳо. тухм куҷо меравад? Дар хок. аз тухм дар шароити мусоид меафтад ки магазҳо онро ба болои меваҷот сабзавот паҳн мекунанд. хоб баъд юмора чӣ кор мекунад? Одам истеъмол мекунад. рост куҷо меравад? Боз аз рудаи борик меравад. рудаи борик меравад. дар рудаи борик аз тухм чӣ мебарояд? Кирмина мебарояд. кирмино тавассути рагои хунгард, мана рагои хунгард, тавассути рагои хунгард рост ҷигар меравад. панҷум ҷигар меравад. баъди ҷигар меравад қисмати рости дил. шашум. баъди қисмати рости дил меравад қисмати шуш. ҳафтум. баъди шуш меравад бронха. 8. баъди бронха меравад трахея. хоб 9. баъд чӣ меравад? ҳалқ. 10. боз дуюмбора рудаи чӣ меравад? Рудаи борик меравад. ин буд маълумот дар бораи сикли инкишофи аскарида. хоб дарси пурраро метавонед аз телеграм-канали мо дастрас намоед. ссилкаи он дар описание гузошта шудааст.